ғарбзадагӣ. муаллиф ҷалол оли аҳмад. баргардонанда мирзо шукрзода. дар қироати дилшоди раҳматуллоҳ. ҷаноби оқои Горбачёв, садри ҳайати раисаи иттиҳоди ҷамоҳири сусиёлистии шӯравӣ, шумо агар бихоҳед дар ин мақта танҳо гиреҳҳои кӯри иқтисодии сусиёлизм ва коммунизмро бо паноҳ бурдан ба қонуни сармоядории ғарб ҳал кунед, на танҳо дарде аз ҷомеаи хешро даво накардаед ки дигарон бояд биёянд ва иштибоҳоти шуморо ҷуброн кунанд, чаро ки имрӯз агар марксизм дар равишҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ба бомбаст расидааст, дунёи ғарб ҳам дар ҳамин масоил, албатта ба шакли дигар ва низ дар масоили дигар гирифтори ҳодиса аст. вале аз шумо ҷиддан мехоҳам ки дар шикастани деворҳои хаёлоти марксизм гирифтори зиндони ғарб ва шайтони бузург нашавед. бахше аз матни номаи таърихии ҳазрати имом ҳумайнӣ ба ҷаноби Михаил Горбачёв, охирин раҳбари Иттиҳоди ҷамоҳири шӯравии собиқ, соли 1989. зиндагиномаи ҷалол оли аҳмад. ҷалолиддини Содод оли аҳмад, маъруф ба ҷалоли оли аҳмад, фарзанди Саид Аҳмад Ҳусейнии Толиқонӣ, дар соли 1302 дар маҳаллаи Саид Насриддин аз маҳаллаҳои қадимии шаҳри Теҳрон ба дунё омад. падараш дар касвати рӯҳоният буд. аз ин рӯ ҷалол даврони кӯдакиро дар муҳити мазҳабӣ гузаронд. пас аз итмоми давраи дабистон таҳсил дар дабиристонро оғоз кард. пас аз хатми давраи дабиристонӣ падар ӯро ба Наҷаф назди бародари бузургаш Саид Муҳаммад Тақӣ фиристод, то дар он ҷо ба таҳсил дар улуми динӣ бипардозад. албатта ӯ худ ба қасди таҳсил дар Бейрут ба ин сафар рафт, аммо дар Наҷаф мондагор шуд. ин сафар чанд моҳ бештар давом наёвард ва ҷалол ба Эрон баргашт. дар соли 1324 бо чопи достони «Зиёрат» дар маҷаллаи «Сухан» ба дунёи нависандагӣ қадам гузошт ва дар ҳамон сол ин достон дар канори чанд достони кӯтоҳи дигар дар маҷмӯаи «Диду боздид» ба чоп расид. дар соли 1326 ба истихдоми омӯзиш ва парвариш даромад. дар ҳамон сол китоби «Аз ранҷе ки мебарем» чоп шуд, ки маҷмӯаи 10 қиссаи кӯтоҳ буд ва дар соли баъд 3 тор ба чоп расид. пас аз ин солҳо оли аҳмад ба тарҷума рӯй овард. дар ин давра ба тарҷумаи осори Жид, Кому, Сортер ва Достоевский пардохт ва дар ҳамин давра бо доктор Симини донишвар издивоҷ кард. дар таи солҳои 1333 ва 1334 «Урозон», «Тоднишинҳои Булуки Заҳро», «Ҳафт мақола» ва тарҷумаи моддаҳои заминиро мунташир кард ва дар соли 1337 мудири мадраса саргузашти Кандуҳоро ба чоп супурд. 2 сол баъд «Ҷазираи Хорк», «Дури ятими Халиҷ»ро чоп кард. сипас аз соли 40 то 43 «Нун ва қалам», 3 мақолаи дигар, «Корномаи сесола», «Ғарбзадагӣ», «Сафари Рус», «Санги баргуре»ро навишт ва дар соли 45 «Хасе дар Миқотро» чоп кард ва ҳам «Кардаган» намоишномае аз Ужон Юнескуро дар хидмат ва хиёнати равшанфикрон ва нафрини замин ва тарҷумаи «Убур аз хат» аз охирин осори ӯст. оли аҳмад дар саҳнаи матбуот низ ҳузури фаъолонаи мустамаре дошт ва дар ин маҷаллот ва рӯзномаҳо фаъолият мекард. ин нависандаи пуртавон дар авохири умр ба кулбае дар миёни ҷангалҳои Усолим кӯч баст. ҷалол оли аҳмад дар авохири умр ба кулбае дар миёни ҷангалҳои Усолим кӯч кард. ҷалол оли аҳмад дар ғуруби рӯзи 7 шаҳривармоҳи соли 1348 дар 46-солагӣ зиндагиро падруд гуфт. идома дорад.